Салом, дӯстони азиз. Рафти ба наворгирӣ филми «Лайлӣ ва Маҷнун» асли 21. Фаррухи Ашурзод ба наворгирандаи мо. Азизи, намо тибқи хоҳиши анами тамошобино, тибқи хоҳиши анами мухлисои филм, ина мо омадем, қисми дуюми филми «Лайлӣ ва Маҷнуна» сабт кардистем. Актрисамон айқафо. Ягон чи. Дар пеши ГЭСи ягем, обанборуш болотар, пантон агиргад, ина технико кор кардистиян. Зинда бошед. Ина Лайлӣ, Лайлӣ дар ка гашта ди кишида ина. Биё ина, ина Лайлиро бинед. Зинда бошед. Чиши трака? Вақти пулдор будем, ягон каса признавать намекардем. Имрӯз ҳоли ман. Дӯстони азиз, дуруни ғор, дуруни ғор даем. Ахирони кино як чира мегира, мерава, либос ҳаме мепӯша, мерава. Ин хорам калонай. Ҳа, ин ғор о. Беруни ғор, дӯстони азиз, беруни ғор ҳам таъриф. Ананҷа меой, фаҳмидӣ? Пешанҷа. Лайлӣ, бисёре баъд арӯҷа нашӣ, будро, дуруни ғор будро. Ман як рафта қишлоқа хабар бигирам, биём. О, мен бри диринда бри бести. Не, бри диринда бри брини. Мерем. Мере, аспа биёр, шеф. Урал кити мерем. Мере. Рафтем. Биё, бести. Тошкан, Тошкан Гулов, Тошкан. Биё, хизмат. Хизмат, писари шумо фарзанди моро кушт. Аз шумо чӣ? Мо фарзанд бошад, шумо фарзанд агмонам. Фарзанда бояд ту мехононди, тарбия тарбия медодӣ. Додагиай, не ки духтарта насиҳат накард, ки беадаб набошад. Духтари ма соз буд, фарзанди бесаводи ту ҳамаро ҷазир. Бас, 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 духтарта Стоп. бас, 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 бас. Ҳозир кори кардиги ман мекунам. Ҳеҷ кор накунӣ. Мекунам ман. Намекунӣ. Зеро дар ҳаққи ҳама кора мекунем. Рафтем инҷа. Рафтан бигире.